ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Шон Омэлли боварӣ дорад ки рақиби навбатии чемпион Петр мешавад. ҳозир дар вазни мо якчанд муҳорибаҳои шавқовар ҳастанд. Умар Нурмагомедов зидди Петр агар UFC ин муҳорибаро ташкил кунанд, пас ман зид нестам. Ин муҳорибаи хуб мешавад. Лекин ман фикр мекунам ки агар ба муҳориба баромада Сонги Ядонгро фавран шикаст диҳум, пас зидди Петр дар қасри сафед меҷангум. Ман дигар ягон муҳорибаеро намедонам ки дар вазни 61 кг аз ин муҳориба дида калонтар бошад. Умар зидди Петр муҳорибаи калон аст, аммо ин муҳориба аниқ аз муҳорибаи ман зидди Петр дар қасри сафед калонтар нест. фикр мекунам ки дар вазни 61 кг муҳорибаи ман зидди Петр аз ҳама муҳорибаи калон аст, гуфтааст Омэлли. Хотиррасон мекунам ки Шон Омэлли ва Петр аллакай як маротиба дар октагон вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Омэлли бо қарори доварон дастболо шуда буд ва акнун чӣ гуна ки мебинем Шон боз зидди Петр ҷангидан мехоҳад. Лекин дар пеш ӯро муҳориба зидди Сонги Ядонг рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 интизор аст. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. шаби гузашта ташкилоти UFC кардҳои турнири UFC 324 ва 325ро нишон доданд ва биёед мебинем ки дар ин турнирҳо киҳо баромад мекунанд ва оғоз мекунем аз турнири UFC 324. Карди пешакиро муҳорибаи Рики Турсиё зидди Камерон Смотерман мекушояд. Баъд Ҷош Хокит зидди Дензел Фримен, Майкл Ҷонсон зидди Александр Эрнандес, Алекс Перес зидди Чарлз Ҷонсон, Никита Крылов зидди Модестас Букаускас, Атеба Готе зидди Андрей Пуляев, Умар Нурмагомедов зидди Дэвисон Фигередо ва карди пешакиро муҳориба байни занҳо маҳкам мекунад ва карди асосӣ оғоз мегардад. Дар карди асосӣ 5 муҳориба баргузор мегардад ва аввалин муҳорибаи карди асосӣ муҳорибаи Арнолд Ален зидди Жан Силва мешавад. Баъдан Валдо Коста зидди Дерек Луис, Шон Омэлли зидди Сонг Ядонг, баъдан муҳориба байни занҳо ва баъд муҳорибаи асосии турнир, муҳориба дар вазни сабук барои камарбанди муваққатӣ Ҷастин Геҷе зидди Педи Пимблет. Ин турнир рӯзи 25 январ баргузор мегардад. Акнун мегузарем ба турнири UFC 325. карди пешакиро муҳорибаи Ҷейкоб Малкун зидди Торес Фини мекушояд. баъдан Кем Роустон зидди Брандеҷ Коди, Ҷуниор Тафа зидди Билли Элекан, Каан Офли зидди Ич Жа, Ҷонатан Милкав зидди Обам Элиот, Сергей Спивак зидди Анте Делия ва охирон муҳорибаи карди пешакӣ муҳорибаи Куйлан Салкин зидди Чжу Жун мешавад. карди асосиро бошад муҳорибаи Ҷим Крут зидди Дастин Якоби мекушояд. баъдан Тайтуйва зидди Талисон Тейшера, Рафаэл Физев зидди Маурисио Руфи, Ден Хукер зидди Бенуа Сендени ва муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 66 кг реванш байни Александр Волкановский ва Диего Лопес. ин турнир рӯзи 1 феврал баргузор мегардад. чӣ гуна ки мебинем дар ду турнири калон UFC 324 ва 325 ки дар оғози соли 2026 баргузор мегардад, мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизоранд. Топови ҷангори вазни миёна UFC Хоакин Бакли ба Хамзат Чимаев шарти $50,000 пешниҳод кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. эй Хамзат, зарбазание ки ту дар тамринҳои худ нишон медиҳӣ ва баъд дар сонияҳои аввалини муҳориба ба гӯштин мегузарӣ, ин хандаовар аст. барои ҳамин гӯш кун Хамзат, ана ма ба ту чӣ пешниҳод мекунам. агар ки ту як раунд дар стойка ҷангида тавонӣ бе гӯштин танҳо дар стойка, пас ма ба ту $50,000 медиҳам. бале, ту дуруст шунидӣ, $50,000 дар кишвари шумо бо рубл ин тақрибан 3 миллион рубле аст. аз ҳамин сабаб барои шумо ин пули хуб аст. Насруддин, агар ту $50,000 дигар илова кунӣ, пас $100,000 мешавад. барои ҳамин Ҳамзат, ё ин пулҳоро гир, ё ин ки боз нишон деҳ ки ту тарсончакӣ ва дар панҷум сонияи муҳориба ба гӯштин гузар, гуфтааст Бакли. дӯстон, албатта ки барои Ҳамзат Чимаев $50,000 пули калон нест, лекин ба ҳар ҳол интизор мешавем ва мебинем ки ӯ ба Хоакин Бакли чӣ ҷавоб медиҳад. худи шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ба фикри шумо Хоакин Бакли ин корро барои чӣ кард? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.